дар сартосари ҷаҳон бо назардошти раванди дегаргунии иқлим чорабиниҳои мушаххас баҳри мутобиқнамоӣ ба ин падидаи метеорологӣ рафта истодааст. бо дегаргунии иқлиму ба амал омадани паёмадҳои манфӣ дар пай доштааш зарбаи асосӣ ба таъмини амнияти озуқавории сокинони сайёра расонида мешавад. дар натиҷаи ивазшавии вазъи боду ҳаво ва иқлими кишварҳои ҷудогона мусаллам аст ки таъсир ба хоҷагии халқ зиёд мегардад, яъне ҳосилнокии зироатҳо кам ва ё умуман нест мешаванд. вобаста ба ин масъалаи ҳалталаб, коршиносони соҳаи кишоварзӣ яке аз чорабиниҳои асосии мутобиқнамоӣ ба раванди гармшавӣ ё худ дегаргунии иқлим ин парвариш ё кашфи тухмии зироатҳои мутобиқпазир ба раванди гармшавии иқлим мебошад. бо дар назардошти оне ки домони мушкилоти экологӣ тамоми кишварҳои сайёраро фаро гирифтааст, кишвари мо низ дар ин қатор аз дегаргунии вазъи иқлим дар амон набуда ба шаклеву навъе ба он рӯбарӯ аст. коршиносони мо имрӯзҳо дар ҳама самту соҳаҳо пайи корбурди роҳу усул ва омӯзишу дар амал татбиқ намудани чорабиниҳои мутобиқнамоӣ ба тағйирёбии иқлим ҳастанд. хушбахтона дар самти мутобиқшавӣ ба раванди тағйирёбии иқлим ва барои иҷрои кору чорабиниҳои лозимӣ дар кишвари мо қабули стратегияи мутобиқшавӣ ба тағйирёбии иқлим то соли 2030 нақши калидиро иҷро мекунад. ба андешаи коршиносони соҳаи омӯзиши тағйирёбии иқлим дар кишвар, қабули чунин стратегия на танҳо ба Тоҷикистон, балки барои ҳамсоя кишварҳо низ метавонад муфиду судбахш бошад. стратегияи миллии мутобиқшавӣ ба тағйирёбии иқлим ин санади муҳиме буд ки дар давраи тағйирёбии иқлими умумиҷаҳонӣ ки мо ҳозир инро мушоҳида кардастем, санади саривақтие буд ки барои танзими фаъолиятҳо дар бахши мутобиқсозии хоҷагии халқи ҷумҳурӣ ва тайёр огоҳ сохтани аҳолии ҷумҳурӣ нисбат ба падидаҳои вобаста ба тағйирёбии иқлим ва дигар ҳодисоти метеорологӣ санади муҳим ва зарурӣ мебошад. аз он сабаб якум стратегия дар осиё марказӣ аст ва мо метавонем бо ин стратегия маблағҳои зиёди ҷумҳурӣ аз дигар фондҳо ба Тоҷикистон ворид намоем. ба ғайр аз он маблағҳое ки дар худи ҷумҳурии Тоҷикистон вуҷуд доранд, мо аз дигар ҷо гирифта метавонем. ман гуфтам ки проблеми глобалӣ аст. як худи Тоҷикистон бо ин проблема, бо ин мушкилот баромада наметавонад ва агар Тоҷикистон ин масъаларо беҳтар кунад, ба тамоми мамлакатҳои осиёи марказӣ ёрии амалии худро мерасонад, пеш аз ҳама ба дастрасии оби тоза ва оби ирригатсионӣ, оби ки полизӣ. пеш аз ҳама мо бояд ки ҷомеаро аз нигоҳи маърифати экологӣ, фарҳанги экологӣ тайёр созем, то ки онҳо дарк намоянд ки дар ҳақиқат паёмадҳои тағйирёбии иқлим барои мо дар сурати наандешидани чораҳои лозимӣ ва саривақтӣ бисёр ҳам гарон хоҳад афтод. мо бояд ҳама вақт кӯшиш намоем ки ҷомеаро нисбати амин паёмадҳо огоҳ созем, роҳу усулҳои мутобиқшавӣ ва бо масрафи каму зарари камтар ба даст овардани ҳосили зиёдтарро ба аҳолие ки машғули корҳои кишоварзӣ мебошад бештар фаҳмонем. бояд гуфт ки дар стратегияи мазкур чорабиниҳои мутобиқнамоӣ ба раванди тағйирёбии иқлим вобаста ба соҳаҳои мухталифи хоҷагии халқ нишон дода шудааст. ва тавре гуфтем, яке аз чорабиниҳои мутобиқнамоӣ дар соҳаи кишоварзӣ ин рӯи кор овардани тухмӣ ва парвариши тухмии маҳсулоти ватанӣ дониста мешавад. дар ҷумҳурӣ дар ин самт мақомоти муаззаф, вазорати кишоварзӣ, академияи илмҳои кишоварзии ҷумҳурӣ ва зерсохтори онҳо ба ҳисоб меравад ки аллакай коршиносону мутахассисини ин ниҳод дар рӯи кор овардани навъҳои тухмии зироатҳои ватанӣ ба тағйирёбии иқлим тобовар ба натиҷаҳои назаррас ноил гардиданд. агарчанде ки ҳадафи чоруми рушди стратегияи ҷумҳурии кишвари аграрӣ саноатӣ ба кишвари саноати аграрӣ мебошад, феълан умуман хоҷагии халқи ҷумҳурии моро асосан ин соҳаи кишоварзӣ ташкил медиҳад ва
این قید کردن ضرور است که خود ساحه کشاورزی بسیار هم به تغییریابی اقلیم حساس می باشد. ما در استراتژی ملی مطابق شوی با تغییریابی اقلیم که از جانب چخری که قید کرده بودیم از جانب مشاوران ملی تهیه گشته است تا پیشنهادها و توصیه‌ها عاید استفاده تکنولوژی‌های موثر، پرورش کردن، کشت کردن زراعت‌های کم طلباتشان نسبت به آب کمتر و اصول‌ها و طرزهای نگهداری محصولات کشاورزی بعد از جمع‌آوری آنها نشان داده شدند که اینها به شبهه برای بلند برداشتن سطح درآمدناکی در ساحه خواجگی قشلاق کمک می‌رسانند در صورت رعایت کردن آنها. این قطعه زمینی خواجگی تجربوی اینستیتوت زراعتکاری اکادمیای علم‌های کشاورزی است. در این قطعه زمین عالمان و متخصصین ساحه با پرورش نوهای نوی تخمی جواری مکه و پخته مشغولند. جواری مکه تجربوی علاقه قد کشیده به سوته‌بندی آغاز نموده است. به اندیشه نامزد علم‌های کشاورزی علیشیر خولماتوف تخمی این نوع جواری مکه وطنی بوده با روند تغییریابی اقلیم مطابق است. البته این نوع با دیگرگونشوی اقلیم با مطابق است. مثلا مثال گرمی حرارت گرمی 40-45 گراد میانه پس این حوصله دلخواست داده میتونه. تیزرس از گرمی حرارت هوایی که گرمی 40-45 گراد شد باردارشوی آنها سوس می شود. باردارشوی آنها سوس شد سوتگیری دون سوس می شود. برای می حوصله‌ناکی این پس می شود. برای همون اقلیم گرمی دا میانه پس دیرپس کش کردن لازم است. باید ذکر نمود که جواری مکه یکی از محصولات مهم خواجگی خلق دانسته می شود. دانه و محصولاتی از جواری مکه آماده گردیده به اندیشه غذاشناسان دارای خصوصیت‌های مفید برای ارگانیسم انسان است. در جمهوری ما توجه به این زراعت خیلی زیاد است. با گفته علیشیر خولماتوف مدیر شعبه سلکسیون جواری مکه برای روی کار آوردن یک نوع تخمی دلخواه زراعت برای مثال جواری مکه دوام 3 تا 4 سال تجربه آموزش گذرانده می شود و بعد سنجش آن برای استفاده به خواجگیداران و دهقانان پیشنهاد می گردد. بعد حاصل جمع کردن در لابراتوری آزمایشی در وای تمام فنولوژیا بیومتریا سنجیده بعد از اون اول پیش از سپردن خواجگی دهقانی با ناسنجی دولتی با میسپریم 3 سال در اونجا سنجیده میبرویند بعد از اون خواجگی دهقانی با داده میتونیم. در آزمایشگاه اینستیتوت زراعتکاری اکادمی علم‌های کشاورزی متخصصان ساحه در روی کار آوردن نوهای نوی تخمی زراعت‌های وطنی پای جستجو هستند. در این شعبه کارشناسان پای اختراع نوعی تخمی پخته در شرایط دگرگونی اقلیم مطابق کار میبرند. در شعبه اساساً برای اختراع نمودن نو یک زنجیره 14 پرورشگاه گذاشته می شود. وقتی که نمونه هایی که از دولت خارجی میگیریم در پرورشگاه کلکسیونی کش کرده می شود. حتما هر سال زیاده از 50 تا 100 دانه گل رو گلبندی یعنی با نمود سلکسیونی گپ زنیم اگر انسوخ کرده می شود. وقتی که ما انسوخ میکنیم تازگی نو رو چیده گرفته در پرورشگاه والدینی سال دوم کش کرده در این پرورشگاه گردآلودکنی گذرانده می شود. 3 سال در پرورشگاه استانسیون مخته می شود. 3 سال دیگر در پرورشگاه آزمونی همین نمونه ها. بعدی اگر نتیجه خوب نشان دادن در و سنجی دولتی سپرده می شود. بعد از اون بعد 3 سال سنجی دولتی بعد نو نویابندی کرده می شود. نوهایی که از اینستیتوت اختراع شدن البته تمام مرحله گذشتند. لیکن یک کمتر خطاگی ما همین که کمتر اهمیت نمیدیم به تخم پروری. اهمیت میدیم کم. زیادتر اهمیت دادن در کار. تخم پروری این یک به مانند باغ است. باغ جوانی است. اگر ما همون قدر تخمی در پرورشگاه ها
парваришгоҳи тухми парвари якум сол дуюм сол тарзи элита тайёр кардан агар мо эътибор диҳем чӣ қадар пешравӣ мешавад. ноҳияе ки 10,000 гектар пахта мекорад, калонтарин ноҳия бояд 1000 гектар майдони пахтаи тухмӣ дошта бошад. баъд ҳам проблемаи ҳам ноҳия ҳал карда мешавад. бояд гуфт ки дар ҷумҳурии мо пахта маҳсулоти асосӣ дониста мешавад. аз ин рӯ рӯи кор овардани навъҳои нав ва ба тағйирёбии иқлим тобовари ин маҳсулот барои рушди босуботи ин соҳа замина мегузорад. ҳамина гуфтан зарур аст ки пахта дар ҷумҳурӣ яке аз зироатҳои асосӣ ба шумор меравад. барои ҳамин навъҳое ки аз тарафи институт ихтироъ карда мешавад, ин навъҳои тезрас ва миёнарас мебошанд. хусусан дар шароити дигаргуншавии иқлим мутобиқ шудаанд ин навъҳо. ҳар як навъ, кадом навъе ки набошад, ба худ як хосияти биологӣ дорад. ҳамон хосияти биологӣ омӯхтан дар кор. навъҳои тезрас, навъҳои миёнапаз дар вақти агротехника агар як хатогӣ кунед, то охир ҳамон хатогӣ бурда мерасад. барои ҳамин ҳарчи зиёдтар омӯхтан дар кор ба ҳамон дигаргуншавии иқлим ҳамон агротехника мутобиқ кардан дар кор. коркарди байни қаторҳоя. пахта зироате мебошад, сараввал бояд мо обутоб диҳем. ҳарчи зиёдтар ҳамон пахта, ҳамон буттаҳои ҷавони пахта барои ҳосил зиёд кардан ҳосил ба шинанд, яъне ҳосил банданд, зиёдтар ҳосил банданд. вақте ки камакак обо барахтар мондем, буғумо баланд шуда ҳатто ба камҳосилӣ орда мерасонад. ҳамин хатогии аввал то охир рафта мерасад. ба андешаи коршиносон пахта ба гармии то 40-45 дараҷа тобовар буда метавонад дар ҳарорати гармо ҳосили дилхоҳ ба бор орад. аз ин рӯ барои деҳқонону хоҷагидорони мо зарур аст ки иҷрои риояи дурусти кӯчактарин қоидаҳои агротехникӣ зимни парвариши пахта ба инобат гирифта шавад. дигаргуншавии иқлим албатта ҳаст, камбудиё дар мо хатогиҳо ҳаст, лекин ислоҳ шавандаанд. албатта бояд мо то гармшавии зиёда бояд мо буттаҳои пахтаи мо ҳосил бастагӣ бошад. ин як масъала. дуюм масъала ҳамин ки пахта зироате аст ки аз ҳама зироату зиёдтар гармия дӯст медорад. ҳамон қадар гармӣ бошад, ҳамон қадар пахта тараққиёташ хуб мешавад ва тезрас мешавад. ҳамин барои 50% пухта расидан ҳамагӣ 2200-2400 ҷамъи ҳарорати гармӣ дар кор барои пахта. ҳаст дигаргуншавии иқлим ба баъзе мисол мана баҳор камтар сер бориш омад, хусусан мана водии Сор зиёд бориш шуд, ҳатто моҳи апрел барф борид, ёд дошта бошед аллакай. ин албатта дигаргуншавии иқлим аст, таъсираш мерасонад. лекин мо тавсия додем ки дертар киш кунем, баъди даҳаи дуюм киш кардан дар кор дар водии Сор. қисман барф дар ноҳияи ҷануб ҳам бориду камтар, лекин пахтакорӣ ба зарараш камтар расид. чунки аллакай пахта мисол аз пунбадона неш зада баромадагӣ буд ва он қадар барф ҳам дар об шуд, барфи кам буд. лекин дар миқёси водии Сор бисёртар ба зироатҳо, он зироатҳои ток, мана мева, хуб он дарахтоне ки гул карда буданд, албатта зарараш расон. дар баробари ихтирои тухмии зироатҳо ҳамчунин рӯи кор овардани тухмӣ ва ниҳолҳои дарахтони мевадиҳандаи серҳосил барои рушди соҳаи боғдорӣ дар раванди тағйирёбии иқлим масъалаи дигари соҳа ба ҳисоб меравад. бояд гуфт ки соҳаи боғдорӣ дар кишвар афзалиятнок ҳисобида шуда дар майдони паҳнои боғзори ҷумҳурӣ навъҳои гуногуни меваҳо парвариш мегардад. мутаассифона солҳои охир таъсири тағйирёбии иқлим ба ин соҳа низ мусибатҳои чашмрасро расонида истодааст, мегӯянд боғдорон. сол то сол ман мушоҳида мекунам ки боришоти барф кам шудааст. солҳое мешавад ки умуман барф намеборад, 5 сантиметр ҳам намеборад. ин нишонаи чист? нишонае ҳаст ки воқеан тағйирёбии иқлим, боришоти кам бештар мушоҳида мешавад. хулоса дар шароити кунунӣ олимону кишоварзони ҷумҳуриро мебояд пайи омӯзишу таҳқиқи зиёд кӯшиш ба харҷ намуда тухмии ҳама гуна маҳсулоти хоҷагии халқро ки ба раванди тағйирёбии иқлим мутобиқ буда метавонанд рӯи кор оранд ва ба деҳқонони кишвар пешниҳод созанд, то дар шароити гармшавию дигаргунии иқлим ҳосил фаровон бошаду амнияти озуқавории сокинони мамлакат таъмин